ҳамчунин дар 5 соли охир аз ҳисоби ҳамаи манбаҳои маблағзори бюджети давлат барои дастгирии табақаҳои осебпазири аҳолӣ тавассути пардохти нафақа, кӯмакпулӣ ва ҷубронпулиҳо, нигоҳдории муассисаҳои ҳифзи иҷтимоӣ ва ӯҳдадориҳои дигар зиёда аз 19 миллиард сомонӣ, аз ҷумла танҳо дар соли 2022 4,3 миллиард сомонӣ равона карда шуд. дар баробари ин то охири соли 2022 ба 475 000 шаҳрванди эҳтиёҷманди кишвар аз ҷумла кӯдакони ятим ва бесаробон, маъюбон, оилаҳои камбизоат ва гирандагони нафақаи иҷтимоӣ кӯмаки молиявии яквақта, ин маротибаи якум аст дар таърихи Тоҷикистон, дар ҳаҷми 600 сомонӣ иловатан пардохт карда мешавад ва ба ин мақсад 285 миллион сомонӣ равона мегардад.